ассалому алайкум тамошобинони азиз, хуш омадед ба канали мо. Дар ин ҷо тайёр мекунем ҳамин намуд хӯришро ки номаш кисача аст ёки кармашки ба забони русӣ мегӯянд. пухтани ин кисачаҳо камакак нозук аст, вале кӯшиш кунед аз удааш мебароед. барои тайёр кардани чунин хӯриш ба мо ин маҳсулотҳо лозим аст: тухм, об, равған, намак, гӯшти мурғ, картошка, бодиринг, болгарӣ, салатни лист ва орд. аввал тухмро бо 200 мг об ва 6 қошуқ орд намак карда нағзакак омехта мекунем. баъдтар ман барои зиёдтар пухтан ин маҳсулотҳоро дуюмбора такроран омехта кардам. хамирамонро сустакак тайёр кардем. акнун равғанро андохта кафгирчаро дохилаш мемонем ва то андозаи равған мерезем ки ҳамин пур шавад ва равған ва кафгирчаамонро метасвонем. кафгирчаамон ки таспид, бо сачоқҳои коғазин равғанашро тоза карда дар хамири сустакакамон чунин олуда карда дар равғани тасон бирён мекунем. ҳамин тавр якта бирён карда камакак ковок мекунем ва аз дохили кафгирчаамон мебарорем. боз дохили равған монда метасвонем кафгирчаамонро. вақте ки тасвид, аз равған бароварда равғанашро тоза мекунем. дар хамирамон боз олуда карда чунин ҳамин тавр бирён мекунем. кӯшиш мекунем ки равғанамонро сахт натасвонем. ҳарорати равған бояд мӯътадил истад. ҳамин тавр якто ҳамаи кисачаамонро мепазем. ҳамин тавр тамошобинони азиз, кисачаамонро бирён карда гирифтем. бинед чунон мулоҳим ва бомаза аст. акнун картошка, гӯшти мурғ ва болгариро чунин реза карда якто бирён карда мегирем.
маҳсулотҳои бирён мекардагиамонро бирён карда гирифтем. Акнун бодирингро ҳамчунин реза мекунем. ҳамин тавр ҳамаи маҳсулотҳоямонро тайёр карда гирифтем. Акнун ба дохили кисачаамон ҳамин тавр ҷо мекунем. тамошобинони азиз, шумо метавонед ки чӣ маҳсулотҳое ки ба шумо писанд аст ба ин хӯриш илова карда истеъмол намоед. ҳамин тавр хӯришамонро якто пур карда бо баргҳо ором медиҳем. тамошобинони азиз, хоҳишмандам ба канали мо обуна шуданро фаромӯш накунед ва фикрҳои худро дар таи комментариҳо нависед. хайр тамошобинони азиз, то видеоҳои оянда. худованд нигаҳбонатон.